дар доираи таҷлил аз рӯзи ҷавонони тоҷикистон ва нақшачорабиниҳои моҳвораи ҷавонон дар боғи фарҳангӣ фароғатӣ ба номи Носирҷон Маъсумии ноҳияи Шаҳри Нав фестивали бозиҳои миллии варзишӣ баргузор гардид. дар ин чорабинӣ аз ҷониби варзишгарон ва хонандагони муассисаҳои таълимии ноҳия намудҳои гуногуни бозиҳои миллии варзишӣ иҷро карда шуд. гуфта шуд ки баргузории фестивали бозиҳои миллии варзишӣ худшиносии насли ояндасози кишварро таҳким бахшида дӯстиву рафоқатро дар байни онҳо қавӣ мегардонад. ҳамзамон ба эҳё ва рушди намудҳои гуногуни варзиш мусоидат карда ҷавононро атрофи арзишҳои умумимиллӣ муттаҳид месозад. дар доираи баргузории чорабинии мазкур мусобиқаҳо байни варзишгарони ноҳия аз намудҳои гӯштини миллӣ, шоҳмот, тенниси рӯи миз ва кикбоксинг роҳандозӣ гардида ғолибон бо медалу диплом ва тӯҳфаҳои хотиравӣ қадрдонӣ карда шуданд. бозиҳои миллии варзишӣ бо мақсади эҳё намудани намудҳои варзиши миллӣ ки дар байни мардум маъмул буданд ва имрӯз бо асолати баъзе аз масъалаҳо аз байн рафтанд ва дар баробари он аз ҷониби бахш бахшида ба моҳвораи ҷавонон мусобиқаи варзишии гӯштини миллӣ, тенниси рӯи миз, шоҳмот ва мусобиқаи варзиши кикбоксинг баргузор гардид ки дар ин чорабиниҳо зиёда аз 500 нафар наврасон, ҷавонон ва калонсолон фаро гирифта шуданд. маврид ба зикр аст ки ҷиҳати тарғиби тарзи ҳаёти солим ва ҷалби ҳарчи бештари ҷавонон ба намудҳои гуногуни варзиш ҳоло дар ноҳияи Шаҳри Нав 3 варзишгоҳ, 2 мактаби варзишӣ, 8 майдончаи варзишии болопӯшида ва 36 адад майдончаҳои хурд дар назди муассисаҳои таълимию маҳаллаҳои аҳолинишин фаъолият менамоянд ки ҳамарӯза наврасону ҷавонон аз онҳо истифода мебаранд.